мақомоти интизомии Русия як ҷавони 24 солаи тоҷикро ки аз рафтори маъмурони милиса ба ҳомиёни ҳуқуқ шикоят кардааст аз ин кишвар депортатсия ва ё хориҷ карданд. Фахриддинро Имродов сокини шаҳри Панҷакендро баъди шикояташ ба созмони ғайриҳукуматии Кумитаи зидди шиканҷа ба халалдор кардани тартиботи ҷамъиятӣ ва нақси муқаррароти иқомат гуногор карда рӯзи 1 июн ба Тоҷикистон хориҷ намуданд. худи Фахриддин рӯзи 2 июн зимни суҳбат аз шаҳри Хуҷанд ба радиозодӣ гуфт ҳеҷ қонунеро поъмол накардааст ва сабаби ихроҷаш танҳо шикоят буд ки барои кормандони милиса проблемаи калон сохтааст. Фахриддин тағо Имродов гуфт баъди як моҳи шикояташ аз бадрафтории маъмурони милиса ҳамкорони онҳо дар вилояти Москав рӯзи 28 май дари хонаашро шикаста даромаданд ва ӯро бо иттиҳоми нақси муқаррароти иқомат ба идораи милиса бурданд ва баъди 5 рӯз бо ҳукми додгоҳ ӯро аз Русия ихроҷ намуданд. Ба гуфтаи Фахриддин маъмурони милиса рӯзи 28 апрел дар шаҳри Дзержинский дастгир карда гуфтанд ки бо мо меравид. Дар посух ба суоли Фахриддин барои сабабҳои нигаҳ доштанашон ва саъи ӯ барои сабти муколама яке аз кормандони милиса телефонро аз дасташ гирифта ва як шапоти ба рӯяш задааст. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ баъд аз ин шаҳрванди Тоҷикистонро ба идораи милисаи ноҳияи Люберская оварда ва дар он ҷо ҳам ба мушти сахте ба қафаси синааш заданд. Фахриддин тағо Имродов ба ҳуқуқшиносони Кумитаи зидди шиканҷа нақл кардааст ки бо вуҷуди дарди сахт маъмурони милиса нахостанд ки табибонро даъват кунанд ва гуфтанд ки чаро мисли бева менолӣ ва таъвину таъхири нажодӣ карданд. Дар баёнияи Кумитаи зидди шиканҷа омадааст ки ба Фахриддин тағо Имродов муяссар шудааст худаш мошини ёрии фаврии тиббиро даъват кунад, аммо то расидани мошин ҳам афсарони милисаи Русия ин дафъа ӯро зери мушту лагат гирифтанд. Табибон баъди муоинаи тиббии шаҳрванди Тоҷикистон гуфтанд ки қафаси синаи ӯ осеб дидааст. Пётр Хромов ҳуқуқшиноси кумита гуфтааст ки боздоштшударо баъди як рӯзе бе гирифтани ҳеҷ гуна баёнот ва забонхат ва эрод ҷавоб доданд ва ӯ ҳам зери ҳеҷ санаде имзо нагузоштааст. Баъди муроҷиати Фахриддин ба ҳомиёни ҳуқуқ онҳо рӯзи 11 май ба Кумитаи тафтишоти шаҳри Люберци дар вилояти Москав барои тафтиши қазия дархост фиристоданд. баъди ин маъмурони милисаи шаҳр ба зидди Фахриддин тағо Имродов парванда боз карда рӯзи 27 май ба додгоҳ фиристоданд. онҳо гуфтанд ки Фахриддин рӯзи 23 апрел дар кӯча бо садои баланд гапи қабе мезад, раҳгузаронро озор медод ва бо рафтораш тартиботи ҷамъиятиро халалдор карда ошкоро беэҳтиромиашро ба ҷомеа нишон медод. маъмурони милисаи вилояти Москав ҳамчунин гуфтанд ки шаҳрванди Тоҷикистон ба риоят накардани муқаррароти иқомат муттаҳам мешавад. додгоҳи Русия субҳи 28 май баъди баррасии парвандаи Фахриддин тағо Имродовро гунаҳгор донист ва амр дод ки баъди супурдани ҷарима ба қонуншиканӣ дар Русия ӯро аз кишвар хориҷ кунанд. Фахриддин мегӯяд ҷарима барои қонуншиканӣ ва пули билети ҳавопаймояш ба Тоҷикистонро ширкати кордианда пардохтааст. Пётр Хромов ҳуқуқшиноси Кумитаи зидди шиканҷа гуфтааст ки баррасии ӯ бо қонуншиканиҳои зиёд бевакили дифоъ сурат гирифтааст ва мақомоти Русия бори ҳам аз боздошти шаҳрванди Тоҷикистон консулгарии кишварро огоҳ накарданд. бо назардошти ҳамаи ин ҳомиёни ҳуқуқ аз ҳукми додгоҳи шаҳрӣ ба додгоҳи вилояти Москав шикоят бурданд. Фахриддин ки дар семинарҳои омӯзишӣ барои муҳоҷирон ширкат кардааст мегӯяд дар сурати лағви ҳукми додгоҳ ҳақ дорад ба Русия баргардад. дар Русия садҳо ҳазор аз шаҳрвандони Тоҷикистон кори иқомат мекунанд ва шикоят аз бадрафтории маъмурони милиса ба онҳо бисёр зиёд аст.